Чӣ шуд, холаҷон, инҷо омадед? Ҳичи не, ба кофтукови ту, Фаррухҷон. Шумо занг мезидед, ман худам меомадам. Чӣ кофтан мебиен шумо? Боз гуфтам, аз пеш бинам. Мегӯям, ки меҳр ба дидан зиёд мешавад. Гуфтам, аз пеш бинам, меҳрам нисбати ту зиёдтар шавад. Ана ин гапа мегӯям, муҳаббат дар чашм аст. Хай, ина чиқир чиқир нигоҳ кун, холаҷон, яке меҳра зиёд мешавад. Ҷони хола, мегӯям, бо ба ин нағмабозиҳоям ҳунар дорӣ, а? Ба ҳама кор вақтата меёбӣ, а? Санъата дӯст доштам дар кор. Бале, аслан санъат кори ҳамин мардуми деҳот аст, ҳам хеле. Бале, санъат кори мардуми деҳот аст. Мардуми шаҳр санъати деҳота тамошо мекунанд, хола. Дуруст гуфтӣ. Хай, дидам туро, вақтам хуш шуд. Ягон мушкилӣ буд, ягон Не. хизмат Не. буд? Не, не, ягон мушкилӣ набуд, ягон хизмат набуд, фақат дидори ту барои ман. Кадом вақте омадаи, нури дида, хола? Саломат бошӣ, ҷони хола. Хуб, хола.